тоҷикистони муҳтарам, илтимос ба саволи ман ҷавоб диҳед. Агар ки Самарқанду Бухорои азиз заминҳои Тоҷикистон мешид ва дигар заминҳои тоҷикнишини хулоса дигар давлатҳо заминҳои Тоҷикистон мешид, ё ки танҳо вилояти Самарқанд замини Тоҷикистон ба дохил мешид, чӣ иваз мешид барои мо тоҷикони Тоҷикистон? ё ки агар ки Хуросони бузург як давлати ҷудо мебуд, ё ки тоҷикони Тоҷикистону тоҷикони дигар давлатҳои минтақа, чи Афғонистон, чи Узбекистон, чи дигар давлатҳо як давлат медоштанд, чӣ иваз мешид барои мо? Мо дар кадом сатҳи зиндагӣ мебудем? заминҳои мо чӣ гуна хабар доштанд, чӣ гуна мулоқотҳо, чӣ гуна робитаҳо ба дигар давлатҳо мо медоштем? иқтисоди мо дар чӣ ҳолат мебуд ва зиндагии мо? Агар кай ки шумо мегӯед ки мо албатта он заминҳо аз мост, чаро мо мехоҳем ки онҳо аз мо бошад ва агар ки онҳо аз мо бошанд, чӣ иваз мешид? дар комментария ҳатман нависед, каме ба ман шавқовар аст. Мехоҳам донам чӣ тоҷикистонӣ фикр дорад оиди ин саволҳо. Агар албатта ки мо дастдарозӣ намекунем, ин ҳози ҳар як давлат замини худашро дорад, ватани худашро дорад, хулоса. Аммо агар чӣ мешид?